диққат шабакаи телевизиони варзиш пахши мустақими худро аз 8-умин мусобиқаи қаҳрамони ҷаҳон байни футболбозони навраси 17 сола оғоз мекунад. Stand if you're able for the national anthem of Tajikistan. Zinda bosh ey vatan Tojikistoni ozodiman. Zinda bosh ey vatan Tojikistoni ozodiman. Акнун дӯстони арҷманд мо ҷавонони тоҷикро ба пеш мехонем, фақат ба пеш. Ба ҳамин тавр рақобати нахусти дастаи наврасони 17 солаи Тоҷикистон оғоз мешавад. мекунад дар марказ Шарифбек Раҳматов ва қоидаи бозӣ муқобили маротибаи дуюм байрон мешавад. аввал чанд фурсат ҳам дошт. гузориш Амадони Камолов бисёр хуб партофт ва Рустам Соиров имконият барои футболбозони мо. Пеналти! Рустам Соиров инҷо осеб гирифт. ҳамлагари дастаи наврасони Тоҷикистон Шарифбек Раҳматов. мо умед дорем аз ту. ҳоло мебинем Раҳматов ва гол! با خط هجوم امکانیت برای فوتبالبازان ما خیلی خوب. رستم سویرов آفساید نیست. رستم ضربه رستم Соиров ва гузариши ӯ имконияти навбати ма ва бубинам чӣ гуна имконияти хуби голзанӣ барои Рустам Соиров. беҳтарин имконият. ирсоли ту ба Рустам Соиров. Рустам суръати хеле баланд мегирад ва бо дарвозабон 1-1 зарбаи гол! Рустам Соиров. омади тӯбрамои Амадони Камолов. фурсат барои футболбозони мо. Амадони ва қоидаи бозӣ муқобили ӯ байрон мегардад. Шарифбек Раҳматов, Ислом Зоиров. ҳоло бисёр комбинатсияи зебо. зарба ва беҳтарин фурсат барои футболбозони мо аз даст рафт. аҳсану офарин барои футболбозони тоҷик. бубинед чӣ гуна иҷрои зебо аз ҷониби се нафар бозигари тоҷик ва зарбаи Амадони Камолов қариб буд ки вориди тури дарвоза шавад. даст зад Амадони Камолов ки навакак дар мин ва воқеъ майдон бозигари хатти дифои дастаи Камерунро ба тарс овард. Декпанҷиев қарор дорад. партофти озод Декпанҷиев ба дохили ҷарима кофа. бубинед чӣ гуна фазати хуб барои футболбозони мо ба миён омад дарвозабон. доштани худро нишон диҳанд. имконият барои бозингарони Тоҷикистон дар дохили ҷарима гӯҳ аз пой меафтад. пеналти ба нуқтаи 11 метра ишора мекунад. маз бо пеналти Рустам. зарба ва дубария. ҳисоб дубарияк мешавад. дӯстони арҷманд баъд шитобкорро тӯбро ба маркази майдон гузошт. муқобилат нишон бидиҳад. Рустам Соиров дар дохили ҷаримагоҳ. партофти ӯ ва нест ягон нафаре ки ин партофтро бо зарба анҷом бидиҳад. дар ҳақиқат ҳам то ба ҳамин марҳила расидан худ як дастоварди хубе аст барои футболбозони навраси кишвар. дӯстони арҷманд набояд фаромӯш кард ки мунтахаби наврасони Тоҷикистон ягона дастаест ки аз давлатҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ ба чемпионати ҷаҳон баромадааст. ашк мерезанд, албатта таассуф мехӯранд. мо низ таассуф мехӯрем, аммо дӯстони арҷманд вақташон дар кор нест.